da Ин рӯзи тӯи тай ай ма хафа наша ки ман накардама табри барое ки рӯзи тӯи ту рӯзи марги ма ба рӯзи марги ма саломе ҳаёти талх тушим шидида назарам ку ҷураҳои ҷонӣ ҳамеша баданда барам касе ки бе ума ҳатто намекашидам нафас мегани рӯз тӯй дорам шаҳруси дига кас мегӯм ки хоҳум боша неохир ҳақиқатай мошинда пеши хонашон мебинам падриятай дитоқат накад рафтум дидам фатаистам фача хандаҳои бо умача гуфта ки тӯй маҷбурия чи ба даст якапи даста ва ураби ба худа ки хандидастай баъди солҳои гузашта одами мехоста чидам иқас сухтам бас набуд ки бо рӯзи тӯйта дидам бету ман намехоҳам ҳатто ҷаҳони гулзора уқ қила дафт кане заби бари ту надора хорерай бадан кане захмуш да дил мемона урай ман набарен ки ман мешам девона шиштаи болои дар рақсу бози хандидаста не инсон дурун махӯрдам чи ба дар мана дидасан баъди иқта хурсандидам мумкин ма дига нахандам фаҳмидам ки иш дуруға ай дунё умед макандам ку дастое ки дохча лабоя дастои ма мебуди ба фатаи танак кафами ма намебуд бояд нагардондум туйтане ки нарасидак зурум пурра ба хонаи бахт баран мара зинда кунан гурум ҳаромакум бо фатаи қафасони неки бари дига касташида келини фалони дидим хидма гум кардам вақте меқапи дастота рӯзи тӯй ҳатто надидам якатро би чашмота ки бо маи девона мегуфтум ки барои ма рехтиле ки сухта тамом шуд барот мекандум ай бех не нашид барменекин наливака гиртафона зарижатка занҷоера ки сухтета жахба дора хун шава мерияму аромак ай дилам берун шава